дар доираи истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, сокинони деҳаи Муминобод низ ки солҳои дароз аз набудани роҳ танқисӣ мекашиданд, мушкилиашон бартараф гардида, аз ҷониби соҳибкорони деҳа роҳи деҳа то шоҳроҳи асосӣ ба масофаи 3,5 километр асфалт пушт гардида, ҳоло корҳои насби лӯлаҳои обгузар дар ду канори роҳ идома дорад. дар самти таъмиру азнавсозии роҳҳо дар деҳаи себистони ноҳия низ корҳои мунфашнамоии роҳи деҳа идома дошта, то имрӯз 700 метр асфалтпӯш гарда, 600 метри дигар низ мунфарш мегардад. ҳамзамон дар ду шафати роҳ қубурҳои обгузар гузошта мешавад. роҳи мазкур аз ҷониби муассисаи давлатии маъмурияти минтақаи зериобшавандаи нирӯгоҳи барқии обии Роғун сохта шуда истодааст.